Бародару хоҳарои тоҷики ман, ин аксера ки дар ҷамъа бинен, ин машеница ай номи ислом истифода мебарад, ин сатру аврат карага хича гуфти ҳамон гапо, вале ин хуни мардами тоҷик, хуни мардами мусулмона хӯрдага. Ин худаш тоҷик нест, ин намедонам қазоқай, қирғизай, чӣ миллати дигай, но сели худаш гирифтага мардами тоҷика. Барои чӣ? Сабаб дар чие ки дар киҷои я ҳаромхӯр я мошенник мебирояд, фақат тоҷики моро фиреб мекунанд. Барои чӣ? Мардами тоҷик, ин қадар зудбовар нашавен, ин қадар дар фиреби ин гуна инсонон нафтен, камтар ҳушёр шен, зирак шен. Я Исус, замона дига шидагиай. ҳозир дар зери ҳамин ниқоби риш, дар зери ниқоби сатр, дар зери ҳамун салаи калони гуфтиу гапо чандин мошенникҳо хобанд. камтар эҳтиёт кунен хитона. Ба ҳамин сатр кард гуфтаву ё ки биромад гуфт бозии ман ҳалолай, ҳамат бовар мекунен, медавен мерен ҳамин да иштирок мекунен, я бор санҷен, я тах. Аввалаш ҳамин хеле бозиёро накунен. Ин ҳама лахатронай, ин ҳама дуруғай. Я бор ҳамин хеле бесен разумна фикр кунен. Агар ҳамин одам дар як рӯз 5000 кор куна ку, ҳеҷ вақт шақати шумо сарф намекуна. Ин шуморо фиреб мекуна, айними ҳисоби шумо пул кор мекуна. Иними шумо пулаш мепартоен, ин зиндагиш тенҷ рафтеста. шуморо фиреб кара. Накунен, бозӣ накунен, эҳтиёт кунен. Бениҳоят айрӯи ҳамин касофати ҳаром бениҳоят шикоят бисёр шудагиай. Чандин бародарои тоҷики худмон занг задаву айрӯи ҳамин шикоят карданд ки мо дар ҳамин бозӣ ҳамин иштирок. И медонед, я ну лахатрон бозӣ мекунад ҳамин касофат. Фақат тоҷикоро мегӯяд, сели худаш миллати тоҷика гирифтагиай. Барое ки медонад ки тоҷик зудбовара. илтимос эҳтиёт кунед хитона. Як бародари тоҷики худмон дар Москва асали фурӯшӣ дошта. Мега доставка ба тамоми ҷои Москвара мекунам. Ман ҳозир расмои асалоша дар ҷа мондан мегирам, рақамои телефонша дар таги экран менависонам. Доставка мега рамка қати форошона, рамка қати банка қати фора, банка қати кило қати форошона, кило қати флакш қати форатона, флакш қати доставка мекунатон. айнои мо гап занем бо ягон майдааки дигарам скидка мекунам. Асало мега асалои тозаи хушрӯй. Асалкун бошен хитон медонен. Асали тозаш кадомай, ғаҷдиш кадом. Как что? Занг занен ҳамин бародара, ҳамин дирни хони занбур асалам ки рамкаш қати мебардора, тоза накара мебиёра метиятон. Рамка қатирам асали фурӯшӣ дорад. Нум шира пиров чиз шура ҳамаш дар тирнаш.